матбуот дар 4 кишвари Осиёи марказӣ мақоми рамзии ҳукумати чаҳорумро аз даст медиҳад. Ин хулосаи як тадқиқи пажӯҳишгоҳи инъикоси ҷанг ва сулҳи Бритониёст. Он натиҷаҳое ки мо гирифтем аз он гувоҳӣ медиҳанд ки васъи журналистика дар минтақаи Осиёи марказӣ на он қадар хуб аст. назари 251 журналисти Қазоқистон, Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон асоси тадқиқро ташкил дода, вазъи расонаҳои Осиёи марказиро дар соли 2017 баён мекунад. кори пурмашаққат ва тӯлонӣ буд. ин тадқиқ нишон додааст ки мавзӯи рӯзро дар бештари кишварҳо ҳукумат таъин мекунад. варақаҳои матбуотии идораҳои давлатӣ сарчашмаи асосии хабар ва тафтиши далоил шинохта мешаванд. ҳамчунин хабарнигорон бовар надоранд ки навиштаҳояшон тасмими ҳукуматро тағйир медиҳад. вақте мегӯем маводе ки журналист менависад ба иншои қонунҳо таъсир мекунад, худи хабарнигорон мегӯянд ба ин бовар надоранд. журналистони Осиёи марказӣ ҳоло худро мунтақиди ҳукумат намепиндоранд, аммо ба қавли онҳо қобиланд баъзе аз масъалаҳои иҷтимоиро ҳал кунанд. мегӯянд агар тавони тағйир додани муқарраротро надошта бошанд, зиндагии мардумро дар маҳаллот ва шаҳрҳо тағйир медиҳанд. дар бахши дигари тадқиқоти пажӯҳишгоҳ муносибати созмонҳои ҷамъиятиву матбуот арзиёбӣ шуд. дар ин самт созмонҳои ғайридавлатии Тоҷикистон матбуотро барои гирифтани иттилоот шарики афзал надонистаанд. дар Тоҷикистон ба фарқ аз дигар кишварҳои Осиёи марказӣ созмонҳои ҷамъиятӣ барои гирифтани маълумот меписанданд ба идораҳои давлатӣ муроҷиат кунанд. коршиносон ба ин назаранд ки вазъи озодии баёни Тоҷикистони имрӯз аз дирӯз бадтар аст. рақаму натиҷаҳои ин тадқиқот андаке кӯҳна шуд. яъне ин бо натиҷаи соли гузашта буд. вазъият имсол низ муташанниж аст дар самти дастрасӣ ба иттилоот. таҳлилгарон бар инанд ки ҳукуматҳо набояд бар фаъолияти хабарнигорон монеа эҷод кунанд. вақте як ҳодисае ки масалан аз васоити ахбори хориҷ дар бораи Тоҷикистон инъикос мешавад ва мардуми Тоҷикистон ҳамон ахборотро аз васоити ахбори хориҷ дар меёбад ва албатта ин бор дигар нишон медиҳад ва оҳиста оҳиста як нобоварӣ ва як бигӯем беэътиноӣ нисбат ба худи васоити ахбори кишварватанӣ мешавад. журналистони тоҷик мегӯянд ба ҳар ҳол хабарнигор ба монеаҳое ки эҷод мешаванд набояд тан диҳад. тавре ки дар урфият ҳам меган байни журналистон ин чиз маъмул аст. агар аз дар зане, агар аз дар пеш кунӣ аз тиреза бояд биёед. вақте ки журналист ҳастед, вақте ки масалан ба шумо иттилоъ дар кор аст, шумо меҷӯед, мекӯбед, боварӣ дорам ки меёбед. дар Тоҷикистон бештар аз 370 нашрияи давлативу хусусӣ, 243 маҷалла ва 75 радиову телевизион ва 11 хабаргузорӣ вуҷуд дорад. онҳо камбудиҳои ҳукуматро нодида мегиранд ва аксаран ба истилоҳ дастовардҳоро ташвиқ мекунанд.